Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз 3 октябри соли 2024 аст. Раҳсипор гардидем ба деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон бо мақсади барнома кардан бо яке аз паҳлавонони номдор дар арсаи ҷумҳурӣ ва бурун аз он Диёр Паҳлавон. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. Is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. Асл мо нақша доштем, ки барномаи Диёр Паҳлавонро дар дигар маврид ва дар дигар ҳолат пешниҳод карда бошем. Аз сабаби зиёд будани мухлисонашон ва аз оне ки мо камакак як порча пешниҳоди интернет карда будем, аз зангҳои телефониву аз хоҳиши бародароне ки мо ҳаққи суханҳои онҳоро шикастан надоштем, ба хулосае омадем имрӯз ин барномаро пешкаши шумо гардонем ва ба шумо ваъда медиҳем, ки дар ояндаҳо агар шумо моро тарк накунед ва дастаҷамъона дар канали мо аъзо гардед, мо метавонем аз дигар паҳлавонони ноҳияи Шаҳристон барномаҳо ороста бошем ва бо Диёр Паҳлавон дар оянда нақшаҳои зиёде дар масъалаи барнома оростан низ дорем. Норқулов Диёр Давлатович 27 августи соли 1990 дар деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон вилояти Суғд ба дунё омаданд. Диёр Паҳлавон мактаби рақами 6 деҳаи Чашмасорро соли 2008 хатм карда, баъд аз хатми мактаб 3 сол дар литсейи касбии ҳунарии шаҳри Хуҷанд таҳсил намуданд. Баъд дар худи ҳамон литсей курси ҳисобчигиро ба итмом расонида, баъдан ба корҳои хоҷагиву деҳқонӣ машғул шуданд. Диёр Паҳлавон соли 2009 оиладор шуда, соҳиби 6 фарзанд мебошанд. Худи Диёр Паҳлавон бошанд фарзанди якумини падар мебошанд. Диёр Паҳлавон яке аз паҳлавонони хоксор, боодоб, ботамкин, аз он ҷумла чаққону чолок ба ҳисоб рафта, дар кулли ҷумҳурӣ ҳунарнамоиҳои хуб ҳам кардаанд. Имрӯзҳо аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурии Тоҷикистон Диёр Паҳлавонро ҳамчун як паҳлавони номдор мешиносанд. Мехоҳам дар сараввали барнома камакак аз марраҳои Диёр Паҳлавон пешкаши шумо мухлисон гардонида бошанд. up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Шукри Парвардигор, оҳиста оҳиста мо аз марзи водии Зарафшон камакак ба берун қадам ниҳода истодаем. Шукри анамихи паҳлавонои диёр, имрӯз омадем ҳамсӯҳбат шавем бо яке аз паҳлавонони номдори Тоҷикистон, номбардори ана ҳамин диёр, аз деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон, Диёр Паҳлавоне ки мешиносед. Ман аввал аз шумо хеле миннатдор будам, ки имрӯз хоҳиши моро рад накардед ва дар барнома иштирок карданро рухсат додед. Мехостам бархе аз саволҳое, ки дар мадди назари ман аст ва мухлисони шумо мехоҳанд, ки аз шумо фаҳмида бошам, барои шумо дода бошам. Якумин савол чунин аст, ки бузкашӣ ва паҳлавониро кай сар кардед, аниқаш аспсавориро аз кай сар кардед ва дар ҳамин ҷода устоди шумо кист? Саломат бошед, акоҷон, барака ёбед. Аввала хуш омадед, ако, дар деҳаи мо. Мо аз ҳам хурдӣ мо дадом паҳлавон, дадом бузкашӣ, Давлат паҳлавон, падарам мешам. Мо ҳам аз хурдӣ мо ҳамин аспи калон шудагида қати падарам паҳлавон, худо шукр, амаком паҳлавон, мо додарам паҳлавон, амак бачаҳо паҳлавон, худо ба шукр, ҳама паҳлавон, иншоалло. Шукри беадад, ки мана беғарзи паҳлавонам замино деҳқон мекунем. Мана трактор, техника ҳама набудаш ҳаст. Ҳам мошини майда то мошини калона, Мерседес, Портер, Мортер, либояш ҳаст, худо ба шукр. Деҳқон аввалаш баҳор ба деҳқон мекунему, зимистон мана ноябр, худо хоҳад, улоқ мекунем, бузкашӣ. Худо хоҳад. Аз хурдӣ сар кардед? Аз хурдӣ. Ман аслан ман 15 сол боз номи ман, худо ба шукр. Таваллудтон чанд солтон? 90, 1990. Дар авлоду аҷдоди шумо ба ғайр аз падаратон боз киҳо паҳлавон буданд? Амакам паҳлавон буд. Бобо, худо раҳматӣ, Аноркул паҳлавон буданд, гӯштингир буданд. Расо 100 сола шуда гузаштам. Соли гузашта гузаштам, паҳлавони гӯштингир буд эган. Дадомам аввал гӯштингир буд эган, сони паҳлавоно гузашта эган. Паҳлавон, амакам паҳлавон, Ғайрат паҳлавон. Худатонам гӯштингирӣ мекунед? Ман аввал кам-кам мекардам, ҳозир намекунам. Фақат бузкашӣ. Аспҳое, ки савора шудагӣ ҳастед, аспҳои дӯстдоштаи шумо, вай фарқ надорад, ки аспи худатон аст ё аспи каси дигар. Мегӯянд, ки бисёр мо бо бисёр паҳлавонҳо аллакай ҳамсӯҳбат шудем, мегӯянд, ки ҳар як аспам як инсон барои хулқу хислатҳои ҳаргуна дорад. Кадом аспҳо барои шумо сахт маҳбуб буданд, ки имрӯз барои мухлисон? Барои ман акун якчанд, ман 15 сола мобайнаш як гала аспо кади мӯл кор кардам. Аввал ҳамин вай буд, аспи ҷирани худомон буд, якта красавчик дига аст, ҳамон ани падарам будан, вай зӯр буд, як улоға се марра мегам, сон трасса дига асп буд, вай вай падарам будан, ҳамон ду марра, се марра Панҷакенто фурӯхта гирдем, Аслан бойба. Соҳиби аждар, 04 04 ҳастан ку, ҳамон ба фурӯхта гирдем трасса. Водик дига асп буд, худам падарам метохтам, ба худам метохтам. Сон Ялта дига асп буд. Ҳамин Ялта, ба фикрам, ҳамаи хотираш ҳаст. Ҳозир Чингиз ҳаст, Медвед ҳаст. Медвед мурд ва чемпион шудам, кӯмак кардем. Соли гузашта 2024 чемпион шудам ваи Хуҷандба. Ҳамон ҳаст. Сони Анқара буд, аспи Ҳоҷи Машраб Қурбонов. Ҳозир байба Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов хардагӣ Панҷакентба. Ҳамон аспам аспи беҳтарин. Аспои Ҳоҷи Машраб Қурбонов буд, Данғара, Кашмир дига асп буд. Ва ҳамон аспҳо зӯр буд. Ба кадом минтақаҳо ба бузкашӣ рафтагӣ ҳастед дар минтақаҳои Тоҷикистон? Ба фикрам, ҳама ҷош рафтагӣ. Шояд ин савол ба назари бисёриҳо бемаъно тобад, аммо ман мехоҳам, ки донам, ки Оё шумо худатон хабар доред, ки дар Тоҷикистон шуморо мешиносанд, машҳур ҳастед, яке аз паҳлавонони пешқадам, номдори ҳамин Тоҷикистон буданатонро хабар доред ё не? Худо шукр, халқ бале чӣ кунанд, мо ҳамеша бо халқ. Барое ки ман нафаҳмидам, ҷое ки агар Диёр паҳлавон беед, нашиносам. Аз водии Зарафшон кадом паҳлавононро мешиносед? Ҳамаша мешиносам. Афросиёб бародари худамо, ҳардмо ҷӯра, Исмат паҳлавон, устози мо Эшон паҳлавон, Фармон паҳлавон, он паҳлавона ҳамашонро ман мешиносам, ҳурмат мекунем. Ӯзмас паҳлавон буданд, мардаки зӯр, ҳамон одам беҳтарин одам. Мо вақти ёши ки мо рафтаги, мо дастгир кардам паҳлавон. Одами хуб, ман ҳақиқат мегӯям да, ҳамон мардак мардаки зӯр буданд. Мо дастгир кардам, ҷои вайро меҳмон ҳурмат мекунам. Худатон чанд то асп доред? Мо ҳозир худам улоқша гӯям, сета чорта аспам, 10-та 15 аспам аст, майталу тои вай. Дар бузкашиҳо аспҳои дигар одамоя метозед? Ани одамои, ани мардум метозам, мо бисёртани худам очират намерасад. Одамҳо хафа мешаванд. Ман як масъала бисёр дар тамоми ҳамин мавзӯи паҳлавонҳо ҳаст. Бисёр одамон аз паҳлавонон аз он хафа ҳастанд, ки аспи моро наметозад, аспи моро ин намекунад. Ман аз хулосаи ҳамаи ҳамун барномаҳое ки кардам, дар ҳамин хулоса ҳастам, ки паҳлавонро низ фаҳмидан дар кор аст, ки ҳама аспа савор шуда намешавад. Дар ҳамин мавзӯъ шумо чӣ нуқтаи назар доред? Аз шумо ҳам хафа мешаванд оё? Шарт диҳед ҳамина ки Чунки ман якта, ман якта ҳаракат мекунам, ҳамашонро дилаша гирам, лекин наметавонам, успех намекунам. Ҳозирам, худоро шукр, 20-та аспам аст, 20-та аспои мировой асп аст. Ман ҳозирам 20 кас вай карда ки ҳаракат карда, як ҳафта иниша нимаш сӯр мешам, як ҳафта нимаш сӯр мешам, худо хоҳад. Ино бояд дуруст фаҳманд. Иншоалло, иншоалло. Чунки ҳозир Саравшан полни як шишта ҳафта аспои метохтаги ман, аспои Шерманду Шоҳиён аст, метозам иншоалло. Аспои ман Ҳоҷи Машраб Қурбонов аст, аспои Ғончи аст, аспои Исфара аст. Худо шукр, ҳамашон ки мо ёр рафиқ, ҳамашон вай кардаги метозим. Ман аст, ман додарам аст, Искандар паҳлавон ай додарам, ҳама каса иншоалло хурсанд кардам, ҳаракат мекунем иншоалло. Баъд аз бархе паҳлавонон вақте ки ҳамин саволро пешниҳод мекунем, ҳамин гуна шарҳ медиҳанд, ки ҳар инсон ҳам бо ҳар гуна асп унс гирифтанаш қаин аст. Баъзан одам мебиёрад аспе ки тайёр нест, аспе ки тӯда намедарояд, аспе ки одамро маиб мекунад. Бояд рӯйрост ин хел гуфтан намешавад, ки ё аспи ту бекора аст, аспи ту одамро маиб мекунад. Ба ҳар гуна мегӯянд, мо баҳонаҷӯӣ мекунем, аз мо хафа мешаванд. Ба ҳар ҳол, ман фикр мекунам, аспдор ё тамошобинам ҳамин чизҳоро бояд ба мадди назар гирад албатта. Лекин ҳамин гапатонба ҷо ҳаст, бояд дангараш гӯед беҳтар. Ин асп ман ба тӯғри намегирад, гӯед беҳтар да вай, чунки ба умеди шумо намешавад. Ака, бо як кас ман ба тӯғри нагирад, мумкин дигар кас тӯғри. Паҳлавон бисёр, мумкин як аспаш камтараш тӯғри мегирад, результат мекунад, баромад мекунад, ки ваям хурсанд бо ваям. Ҳозир ман ҳа ҳа гӯед гардиду баъд соя нашавид, вай намешавад. Шумо худатон ба одамоне ки ҳамихел расмо пешниҳод мекунанд, худатон росташро мегӯед? Бале, чунки ваям ба умед кардан кори дангараш мегӯед, тамом, ваям хафа намешавад, бебудишон мебинанд, шумоям чунки корам ин аст. Ман набошам, дигар кас, дигар кас набошад, бо дигар кас, дигар асп набошад, бо дигар асп аст полон. Ҳамин хел, чунки кор кардан 3 соат улоқ мешавад, бузкашӣ 3 соат ба результат кардан накор, тамом. Вай баъди ҳам 3 соат бо мерид хона, мазга дам мегирид, роҳат, бо як ҳафта дига оддӣ. Ҳамин ки ҳозир ахир хафа мешаванд, ки шумо вақти бузкаширо дигар мешиду, вақти хона ва ё шишама дигар ками унҷа медароид, мақсад якта мешавад, фақат результат. Ҳозир ҳамин результат накунед, псих мешид ё вай. Кор кардан хулос тамом да. Мақсади мо як результат кардан. Сони бо мешин мия ором мегирад. Сони вали телефон мекунем ака мақсадам успех ка натонед бахшиш. Ани шумо ин ҳафта нашуд, масалан ин ҳафта худо хоҳад аввалаш Парвардигоро якум дафъа мешинем, гап мезанем да масалан. Худи асбоби фал нотайёр аст, мар результат накарда бошем агар вай ба нанешинем да, асбоби мировой мешинем ки як бор результат кунем, баъд бемалол успех кардан мумкин. Шумо ба ғайр аз паҳлавонию аспсаворӣ боз чӣ ҳунарҳо доред? Даромади зиндагиятон умуман дар зиндагӣ чӣ кора ҳастед? Мо акоҷон ман деҳқони худо бо шукр, як гектар боғ дорем, як картошка мекорем, сабзӣ мекорем. Деҳқон чӣ мешавад ҳамаша мекорем. Акалан дидосед ман замина худо бо шукр ҳаст. Ман додарам, падарам ҳама каса худо бо шукр апаи зиндагида. Март, моҳи март худо хоҳад саҳро мебироем. Худо хоҳад ман ноябр, октябр ҳамаш ҷамъбаст карда мерем хона бо бузкашӣ. Ҳозир дар айни ҷамъбасткунӣ ҳосил аст? Ман ҳозир худо бо шукр ҳама ҳосил ҷамъкунида ҳозир. Мана бо худо хоҳад кишткор кардосем, ғалла кордосем. Ҳамин кор корҳои саҳро иншоаллоҳ бо бузкашӣ сар шавад. Иншоаллоҳ ино ҷамъбаст карда бо коргаро ҳаст. Мана дидосед ҳар рӯз 20 та 30 та камаша коргар мебиёд. Ҳамино ки вай карда коргаро ки корро ҷамъбаст мекунем иншоаллоҳ. Трактор чӣ? Мана масалан трактора мегирем. Боро худома бурда мефурӯшем. Мошина кунем. Ҳамин кор зиндагӣ вале. Ман фикр мекунам барои ҷолибияти барнома давоми барномаро дар назди аспони шумо агар ба навор мегирифтем беҳад хуб. Бемалол ака, ягон гап нест. Ҳозир мана инҷа қатӣ мерем акоку. Трактор як ҷои соя мемонем. Мерем бо иншоаллоҳ қафои асп. Ин Диёр Паҳлавон баъд аз ин хел мошина шидан трактор шумо чӣ хел мефорад не ҳай кардан ё не? Ин мошина қафоям трактор гирифтагӣ мо ака. Саломат бошед, саломат. Ҳа, трактор буд, баъд ин мошина шуд. Саломат бошед. Барои ҳамин нони даҳан намепартем гӯед? Не, не, не. Инам мо вай нағз мебинем. Чунки вай як касо муҳтоҷ намешавем. То вай як кас илтимос кард очират истодана, худам корро пеш мебарам тамом. Диёр Паҳлавон, шумо табиатан паҳлавон ё паҳлавон ё ин ки ба варзиш ҳам машғул мешавед? Ё вақт намерасад барои варзиш? Не, не, вақт нест. Аслан мо деҳқон кор фақат. Не, не. Ҳар замон бо вақт мо шавад агар як зал мерафтем, як моҳ ҳам нарафтем тамом. Дигар мана ҳозир зал маълим ҳар рӯз биё мекун, вақтмо нест. Саҳар вақти намоз мехезем, асвор мешем, об метунем, дальше трактор сер мешем, кор эсосем. Аспи оҳанин аст, аспи оҳанин аст. Диёр Паҳлавон то бузи чанд килога бардоштагӣ ҳастед? 80 кило, 84 кило. Ман ин сфера як улоқ шуд, 84 кило будам гузашт. Рав 80 кило бошад. Ҳисоб миёна 80 кило. 80, а. Бузкашиҳои ҳозираро оё шумо дар танҳоӣ тохтанро тасаввур карда метавонед ё не? Не. Не аллакай, а? Не, не. Гузашт бедун давра? Ҳа, гузашт. Чунки ӯзбекҳо мегӯянд ки кӯпкарӣ мегӯянд да? Кору мӯл. Бисёри, а? Рафиқо мешид, дигарро ҳурмат мекунед, иншоалло пеш меред. Кор як кас мегӯед? Не, не. Зодгоҳи шумо ҳаминҷост? Ҳаминҷо, Чашмасор. Чашмасор. Номаша бутун дар тамоми ҷумҳурӣ машҳур кардед неки? Худо шукр, баракат. Инҷа аввал Панҷшер будагӣ, Панҷшер. 5 та мазоргоҳ аст, зиёратгоҳ. Сони Панҷшер будагӣ. Ҳозир Чашмасор. Ин аз ҳудуди деҳа берун де мазорҳо? Ҳо, берун, поён ба. Дарвоза якшо. Ана. Инҷа аспхонаи худатон? О, аспхонаи худам ака. Аспҳои шӯх ҳама зада лах-лах карда. Инҷо аспхона нав сохтасем. Ин барои чӣ як тежда берун дигараш не? Ин мезанад, ама аспхона ҳамаш ҳам вайрон карда. Э, не. Номаш чӣ на? Номаш Европа. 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 Инҷа фақат аспҳои худатон ҳозир? Не, аспҳои ҳамҷа, яъне ошноҳоям аст, яъне ноҳияи Темурмалик асп аст. Ҳамин? Ҳа. Ноҳияи Темурмалик. Бо аз куҷоҳо дар инҷо асп аст? Аспи Истаравшан аст. Номошон кадомо? Чингиз. Чингиз. Мебурад. Кани биёед якта якта аспҳои муаррифӣ кардем. Мебуроран ҳамеша? Аспи Урметан. Кани? Номаш чӣ? Барон. Ани тои худам, ина худам фурӯхта будам. Аз они ки? Аз они Қиматшо. Акои Қиматшо. Ана, акои Қиматшо аспа дидед, ана аспатон. Барон будааст номаш. Ин номи худо мондаги Барон, вайш намдонам чи худашон чӣ мемонад. Якумангӣ номаш чӣ буд? Якумангиш вай ҷия медонад. Номаш вай аспи навда. Ном надорад ми? Вайҷон, Рустамбой, ин аспи якума номаш чӣ буд? Хан. Хан будааст ана. Ма хан буд. Хан. Аспои нигоҳубинашам ба зиммаи худатон, а? Худатон нигоҳ мекунед? Худам ҷиянам ки мебинам да. Шогирдомай. Хан. Ҳол 5 сола. Аспои ҳамеша аз табила баровардед? Ҳамаш баровардагам. Ҳамеша? Ҳозир хунук кардозед? Ҳа, иншоалло хунук ҳозир. Ҳадис. Дар худи ҳаминҷа аспи худатонам ҳаст ми? Манам асп худам. Кадомаш? Инам ва сеюмашам, панҷумашам асп худам, чорумашам. Ино ҳамеша ҳамо дар хона-хонаҳои худошон қабул мекунед, на алишалиш кардан мумкин не? Ҳа, хел. Ин ҳамин ба аспҳои занандаю газанда чӣ хел созиш меёбедон? Ҳар худаш характераша меёбед да. Яхе мефаҳмдеш, сарм ту мефаҳмад, намефаҳмдеш намефаҳмад. Намефаҳмдагаш намефаҳмад гӯяда. Ин ҳамин вақте ки бузкашия сар мекунед, кадом дилатон кадом аспо ҷӯш мезанад ки шинед тезтар якумаш, якум? Якум аз ҳамон аввал вай буд, Медвед буд. Аз Хоҷаким Истаравшан. Вай мурд Медвед. Сон Чингиз ҳаст. Сон ини вай ҳаст. Ини Ҳоҷи Машраб Анқара буд. Ҳама ҷо ҳар хел асп хамера ғончи ва. Ин сиёҳи аспи Темурмалика даровардагиатон иное набинад гуфтед мешуд? Аба? Ин баровардагиатон набинад гуфтед? Не, мебинад, фарқаш не. Ана. Аспи нав ин оли. Як ҳафта, 10 рӯз, 15 рӯз шуда харидагим. Аз они худатон ин? Ҳо. Аҳо, муборак шуд. Ин ҳунарнамоиёшо мебинед, мебаред ми худо хат панҷа Иншоалло, не, оли тайёр не. Я ҳама дераш дер мешад. Аспа тайёр шаваша чӣ хел мефаҳмед Диёр палвон? Хош, маълум мешад диққаш. Ана. Ана палвон. Я! Ҳай! Ҳай! Ҳат. Ҳоле нав буромдаги диям? Дар ҷӯшу хурӯш. Я! Ина скорса баланд худаш. Ха. Ино зӯр. Шад, тамом. Хан. Ҳей ҷонвар ана. Шад, шад, тиха. Шад, молодец. Диёр палвон, шумо аз ягон намуди асп ҳарос доред? Даванда, газанда, зананда, хезананда? Не, не. Не, а? Парво надоред? Ягон чанд. Парво надоред, а? Зинда бошед. Вақте ки аспи сӯр мешид, вай умуман тарсу ҳарос гум мешад, да? Гум мешад, гум мешад. Як чизи дигар дар дилам аст, аз аввали барнома боз гӯям, нагӯям чӣ шавад гуфтанӣ ҳастаму, аммо мегӯям равад чизе ки шавад. Дар дохили бузкашиҳо ҳамчун фармонпаҳлавон, фармонпаҳлавонам ҳамин гуна ҳастанд. Ҷасадотон хурдакак метавад, аммо як ҷавони паҳлавони қадбаландам будагед. Бовар кунед. Парвардигор худаш қувват метиҳад, он вақт медароед. Ин ҳеҷ не, Худо қувват диҳад, ин ҳеҷ не дигар. Қувват медиҳад, либос мегиред. Зинда бошед. Худош Худованд. Зинда бошед. Ин ҳардуш нав, ҳардуш. Ха. Чо, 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 тиха. Ҳей. Ино тайёр мекунем, Худо хоҳад мефурӯшем да. Бале, чик бошад марамат. Барои фурӯш тайёр мекунед. Мана аспи фурӯшӣ буда, аспи Диёр паҳлавон. Баъди тайёр карданам мефурӯхтем ҳатто. Шуд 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 шуд. Хан. Тиха. Набошад як сифатошо гуфта таъриф карда, тезеш чӣ гуна, чӣ сифат дорад? 100%, бузаш 100% тамом. Гуфтам бефоида. Бовар кунед, бо шумо суҳбат кардан одам зиқал намешуд. Ин хеле он хелаш нест. Ман баъди як моҳ буз тайёр мешавад, онро мебинад, маъқул мешавад. Бо ҳунарнамоиша ябор нишон метиҳад. Ин гаранташ ки ман кулам гирифтаги, гаранташ метиҳам. Зинда бошед. Бо дар кори худам метозам ё додарам метозам. Проблема нест. Кам нашавед. Ҳамина. Ин номаш чӣ буд гуфтам? Дизел гуфтам, чӣ гуфтам? Аспи кӣ буданаша гӯед? Ҳоли ном намонда. Сеюм асп. Ин додараме. Ин Тӯйчибой паҳлавон. Номи асп чӣ? Номи вай ин Заҳар. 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 Ба чӣ хотир? Ин заҳр не, а? Не, вайда скорса баланд. Ха. Суръат токаш баланд. Скорша наместадам ма. Ваяш номаш чӣ? Инаш Рахш. Рахш. Инаш ин падарам. Падар, ин падаратон? Ҳо. Барои падарам сӯрса мекарданд. Ана. Данчак. Рахш. Зинда бошед. Кани ваёшам я муаррифӣ кунем, а? Диёр паҳлавон, аз ҳама солими калоне гирифтагиатон чи аст? Соли гузашта чемпионат гирифтем ку. Конибодом ме? Не, Хуҷанд ба. Чемпиони 2024. Чӣ буд ваятон солимашон? Мошин, автомобил буду ва кубок буд, медал буд, пул буд, Хонда Аванта буд. Аз ҳама солими хурди гирифтагиатон чӣ? Хурд бузғола. Бузғола. Зинда бошед. Ин номаш чӣ? Коба. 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 Сталин. Ин аспи кӣ? Аспи начальник милиси шаҳристон. Саломат бошед. Ин чӣ хислато дорад? Ин зӯр. Дар инҷа аспи ганда нест, гӯед? Аспи ганда нест. Ваяш номаш чӣ? Ина номаш Шоҳин. Шоҳин? Ҳа, Шоҳин. Аспи кӣ? Ина ҷиҳан, шогирд. Номашонро гӯед? Рустамҷон аспаш. Рустамҷон, ана. Шоҳин. Барои чӣ хонаи ино фарқ кард, хеле охурча дорад? Ин берун кардида охурча. Он аспои шӯх ҳамааш зада лах лах кард, берун бо сирокаш дошт бохад. Аз хона дига каростам. Фаҳмо. Ин охирон асп мондан ба фикрам. Аспи сиёҳи номаш чӣ гуфта будед? Берун буд ку дурун гирифтан? Вай, Европа. Европа. Аспи Темурмалик. Темурмалик. Аспи ки? Самизода Сафарали аспаш. Ин порсол да Панҷакент солим бароварда. Шумо набудед соре? Якташ ман будам, якта вай дига аспшон ба вай будам. Ҷаҳон. Ҷаҳон паҳлавон. Ҷаҳон паҳлавон. Ин номи чӣ? Чингиз. Чингиз. Интернет ҳамаш баҳай. Инам худтон метозед. Ҳа, худам метозам. Зинда бошед. Якум бор кай солим кардаги хотир доред? Якум бор. Ман 2010 буд. Ха. Куҷо ба? Ин Холдор Қипчоқ гуфтаги вая, ҳамсоя қишлоқ. Ҳаминҷа мари поён партагон. Падарам тоб дода будам. Ин ҳама аспотон ҷуссеш калон, а? Ин калонаш ҳама. Ё шояд як чизи дигар, шояд ки ҳамун дар даруни бузкашӣ ҷуссаатон хурд тофтанаш аз ҳисоби аспотон калон буданаш буданам мумкин. Шояд, шояд, чунки дар болои як аспи калон шиштанам кани. Ё бисмиллоҳ. Чингиз. Я! Оли ха тайёр недем аспо. Вай бин оли. Хунук нашудааст. Айни ҳол аспои тайёратон кадомо? Тайёраш ҳол нест, як тамин додарам тайёр. Бузкаши ҳаве мебаред худо хоҳад, на? Не, вай ҳол намебарем. Аспои мо 20 октябр баъд тайёр мешавад, иншоаллоҳ. Ҳоли ҳаст. Меошба. Саломат бошед. Ё Чингиз. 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 Ҳеҷ ҷанбар. На, истаравшан асп Саидҷон. Амин. Дар як асп, дар як сол гӯем ё дар як мавсим, хай биёед тобистон ҳисоб намекунем, дар зимистон чанд пул расход мешавад тақрибан? Расходаш вай накунед, ҳар хел да. Гап зависит худтон ба долам ба. Аспа мӯл метид масалан, вай аспа кам метид, вай аспа кам ино мӯл. Ҳисоби миёна. Ҳозам 12 кил ҷав мехӯрад. Хоб. Нимта пресс мехӯрад ҳар рӯз. Ҳар рӯз. Вақти бозиё 10 кил ҷав мехӯрад, нимта пресс. Ҳар рӯзам. Ба кадом паҳлавонҳо мухлисӣ мекунед? Шояд паҳлавони ҷумҳуриявӣ бошад, номдор. Ба кӣ мухлис ҳастед? Ба кадом паҳлавон? Ман паҳлавонҳо ҳамаш ошно, ҳамаш ваи стили худаша, ҳамаш зӯр. Ягон ташкил вай не. Се, чор, панҷташа ном гиред, тамошо Раим Берди паҳлавон аст, ман додари худам. Раим Берди. Ҳа, ман хурд вай. Додарам Раим Берди аст. Бо ким аст? Сарбоз паҳлавон аст, нов. Аз ҷануб чи? Аз ҷануб? Исфара Хурсандмурод паҳлавон аст. Аз Душанбе поён. Асо паҳлавон аст. Бахтовар, Беҳрӯз ошнои мо. Беҳрӯз ёр рафиқи зӯрам. Ҳа, чуне? Мо ёр рафиқ ҳамашон кудем. Дар оянда чӣ нақшаҳо доред? Фақат бузкашии деҳқонӣ, бузкашии деҳқонӣ ё ин ки ягон нақшаҳои дигар, орзуҳои дигар? Насиб Парвардигор ина вақт нишон медиҳад. Орзуҳои нарасидаи шумо ҳаст меояд? То ба ҳозир агар аз сари нав кӯдак мешудед, чӣ корҳо мекардед? Не, Худо ба шукр ҳамаш расидам. Чӣ Парвардигор орзу кардам, ҳамаш расидам, Худо ба шукр биядам. Назр. Худо хоҳад, Худо хоҳад, иншоаллоҳ. Ҳамин газ ми? Диёшонами? Диёшонам? Зинда бошед, зинда бошед. Барои ман як чиз ҷолиб буд. Вақте ки баъзе паҳлавонҳо пешниҳоди барнома мекунем, ба якборагӣ розӣ намешаванд ё ин ки намедонам, шарме дошта бошанд, меҳаросида бошанд, ман ин чизро намедонам. Вақте ки ба шумо ман занг задам, маро намешинохтед. Якуми маротиба телефон кардам. Чӣ сабаб шуд ки шумо розӣ шудед яку якбора ва ягон хел муқобилият, ягон хел баҳонаҷӯиҳо накардед? Ё мешинохтед, ё ин ки барномаҳои моро тамошо карда будед, ё бори аввал бо ман ҳамсӯҳбат шудед, шинос шудед? Ҳамон якум бор вай ба рафтем, Урметам бузкашиба. Ҳамҷа сухан карда будед. Як рӯз вай кунам гуфтам. Баъд ман телефон кардед ки ман фалончи гуфтед, ҳамҷа телефон кардед, ман шинохтам ки чӣ ки шумо сухан кардед, суханатонро шикастам, вай кори нағз нест. Ягон проблема нест. Аз меҳмондориҳои шумо, аз иштирок шумо лозим, фарзанд зӯр. Улоқ пагане фардо. Навба. Аз қабули гарму ҷӯшон кардани шумо, аз меҳмондориҳои шумо, аз суханҳои самимиву аз ҷавобҳои қаноатбахш додани шумо ман хелоҳо хурсанд ҳастам. Ростигап, барои мухлисонатон чӣ гуфтанӣ доред, чӣ таманниёт доред ва бо ҳамин мо метавонем барномаро ҷамъбаст кунем? Саломат бошанд, чӣ кадом бошанд, чӣ нияти неки дошта бошанд, ҳамашон Парвардигор расонанд. Мо бо ҳамино фахр мекунем, бо балечико. Балечик набошад, мо нол ҳастем. Бузкаше бе мухлис тасаввур карда? Не, не, умуман нол. Вақте ки буза гирифта мебароем, вақте ки буза гирифта мебароем, халқ қиғоз мекунад, мо дучанд, сечандан қувват мегирем. Вай бе балечик умуман тасаввурот нест. Нол. Як ҷаҳон ташаккурҳои беандоза Диёр паҳлавон ки ин қадар қабули хуш кардед ва барои тамоми тамошобинон гуфтанӣ ҳастам ки суҳбате доштем бо Диёр паҳлавони деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон. Дар зери комментария суханҳои хуб нависед, дуои некашон кунед, зеро ки ҳамин обрӯ, ҳамин шаъну шарафро Парвардигор додааст ва инро худашон низ эътироф доранд ки вақте Худо медиҳад дигар ҳеҷ чиз аст. Ба ҳамин хотир дар зери комментария нависед ки боз бо кадом паҳлавон мехоҳед ки мо барнома карда бошем ва дар куҷо ҳастанд, пешниҳод кунед, мо ҳатман меравем, барнома хоҳем кард барои хотира мондан як умр дар ҳамин канал. Як ҷаҳон ташаккур паҳлавон, зинда бошед, муваффақияту музаффарият. Зинда бошед. Як паҳлавони шӯхтабият ҳам буданд. Як ҷаҳон ташаккур дар умум. Зинда бошед. Ҳа, муваффақият Диёр паҳлавон. Муваффақият. Ман бовар кунед, сахт хурсанд шудам, ки бо шумо имрӯз ҳамсӯҳбат ҳастам. Шояд ки бисёриҳо намедонам, ҷамъият аз ҳар гуна одам холӣ нест. Ҳаст дар ҷомеа инсонҳое, ки Диёр Паҳлавонро бад мебинанд, ҳаст дар ҷамъият одамҳое, ки орзу доранд, ки бо Диёр Паҳлавон сари як пиёла чой нишаста бошанд. Ва яке аз ҳамин гуна бандаҳо мо будем, ки орзу доштем, дар дил мепарваридем, ки бо Диёр Паҳлавон рӯ ба рӯ аз наздик суҳбат кунем. Ва имрӯз барои мо тақдир кард, ки мо суҳбат карда бошем. Имрӯз 3 октябри соли 2024 аст. Мо дар ҳамин мавсими бузкашиҳои соли 2024 ва 2025 ба Диёр Паҳлавони номдори деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон муваффақиятҳо хоҳон ҳастем. Бо мо бошед, якҷоя ташаккур.